Ассалому алайкум бародарони азиз. Ина канали ҳаматарафа аст. Имрӯз ман мехоҳам тарзи гӯш кардани телефон, яъне переадресатсия гӯш карданео ҳамон мисол шумо ягон касро санҷиданиед ки он ба кӣ гап мезанад, оё кӣ ба он телефон мекунад, ҳамиро чӣ хел фаҳмем. ҳоз ман ба шумо инро нишон медиҳам. Медароем ҳамон визу телефон. дар ҳамон телефони ҳамон одаме ки шумо ҳамон одамро карданиед ё гӯш карданиед, дар ҳамон номерош ҳамин кода мезанед, ҳамон симкарташ дар ҳамон телефон ҳамин кода мезанед. решетка 21 решетка номери хутона дар ҳамон кадом номере ки ҳамин переадресатсия мемонад, ҳамин номро мезанед. мисол ман номеромо мезанам. номероро заде ақибаш дар решетка пахш мекунем. загруз кара ва тамом. ва ба ҳамон одам кадоме ки телефон кард, ба шумо ҳамон гудок мебиёяд. ҳамон номере ки ба вай телефон кардаги ҳамон номерам ба шумо телефон мекунад. раҳмат барои тамошоятон. видео маъқул шуда бошад лайк монед, ба канал обуна шавед. видеоҳои ҷолиб интизори шумост ва фикрҳои худро комментарида нависед.